Бестен. Ба фикрам ҳама хато кардесанд, ҳама хиёл мекунанд, ки ман ҷои ҷанговаро татани чӣ хеле ҷой. Ин чизои лашкари беҳтарин буд бо нишонаҳои ҷанговар. Ва шамшед. Таърих мегӯяд, ки агар нигоҳш кунӣ, даставш се шохаи нобино. Ин сурата ман фақат дар суратҳо дида будам. Кузачаи садоҳои ҷанговаро мегӯянд, дар дурунаш ҷунои 5000 лашкари тиншӯи ховай. Айё, хай, тамом кардӣ тамошора? Ман бояд якм пеши шумо меомадам. Тоқати ман тоқ шидеса. Шумо ба фикрам унҷа ҳеҷ ҷо ҳадарам нестен. Ақибта нигоҳ кун. Чӣ хел сади? Чӣ хел дар иҷа панҷа суши кузара кадме шикаст. Ман созиш мекунам, шумо суперклен надоред? Ав. Оли ту ҷанговари аждорӣ? Хай, ҳамита меган. Не, ту нести ҷанговари аждор ва асл намешавад ҷанговари аждор, ту нафаҳмӣ мақолаи аждор. Хай, чӣ хел я мегиранд, зинапоя ё ки ягон тиёқ ё ки ягон чизи дига? Фикр менӣ сири қувваи беохира ҳамта ту да нишон метем, халтачака? Не, ай. Аввалаш бояд беҳтарин устои кунфу шавӣ. Ай тамоман номумкин, агар гап дар бораи тувори Ғавсиддин барава. Ғавсиддин? Ҳо, Ғавсиддин, яхи табӣ 21 дистои чалфас. Ав, чалфас бамбукшиканӣ да зурай. Шиками тасир. Эй, ва тамоман қонуни хатпокиния намедонӣ. Ман дар ин розӣ нестам, ин фикри хитай. Наздик набест, даъд бумина. А угвей гуфт, ки ман қапиши Сяоми, фақат қапиши Сяоми не. О, Сяомиро медонӣ? Ба кор расондагии вақтҳои сеюмгимнасия, ҳа. Агар намедонӣ, чӣ гап мешавад, чилик марқат кунам. Не, накунӣ. Мушкилиш да чия? Ҳамонае ки шустушӯи замин. Майли, шумо фақат ғазабӣ нашавед. Хоб, гӯш кун, мара панда. Устогӯи тра хиш кард, лекин ваъда метам, баъди машқҳои ман ту пушаймон нашавӣ, ки ӯ тра хиш кард. Ништяк, фаҳмидӣ? Ҳамаш фаҳмидам, фаҳмидам ҳамаша. Ҳо, тоқатам надодеса, касал минем. Ав, ай, ав. Хай, сарш менем. Чӣ? Озӣ? Хай, агар фикр кунӣ, беҳтарин устои кунфу угӯи хато кард, ту ҷанговари аждоҳор будан наметавонӣ. А, гап нест. Хай, ҳамаи ёра гузашта наметонам ку. Ту я намефаҳмед, то ки насанҷӣ. Ҳо, не ки як чизе ёфтан дар коре, ки ҳамихе дама бишава. Чӣ хелиш да ту мешава? Хай, ман устои гизаларам нестам, барои ҳамин ай пастиш сар мекунем, пасти пастиш. О, не, пасти пастиш нест, италиша ман нав фаҳмидам. Э, ай ин сар.